чихеле ки худтон медонед дар байни шаҳрвандони хориҷӣ ин кор вуҷуд дорад ки афроде ки маълумоти насби худро иваз мекунад ҳар чизе ки асос дорад далел дорад факт дорад ва дар 21 солагӣ ки коллеҷа хатм кардан даъват мешаванд. Ассалому алайкум тамошобинони барномаҳои мо. Имрӯз як информатсияи нави дигара ба маълумоти муҳоҷирон мерасонам. Фаромӯш накунед ки дар канали ма конкурс рафтесай. Боварӣ дорам ки ира интизор набуден. Бидроен ба аксия билет бихаред. Яъне ки ба 1000 рубл 15 дона билет. Шумо топ агара фурсат доред ки билетҳои худтона бихаред. Марҳамат тамошо кунед, билет бигиред. Салом алейкум бародарои азизу гироми қадр, дар канали ма бозӣ рафтесен 100 дона призай. Номерое ки дар рӯи экран дидесен дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷонай сумтона мепартоен ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. Бо дар WhatsAppш чекта рӯй мекунӣ. 4 та шоҳҷоиза, якта электромобил соли 2023, якта 012, якта Camry 3 соли 2014, я Мерседеси 211 солиш 2008. Бидро билета бихар бародар. Хоб мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия гуфт вуруди муҳоҷиронро ба Федератсияи Русия бояд ҷиддитар назорат намоянд. Яъне ки чунин чораҳо барои он заруранд то шахсоне ки маълумоти ному насабро иваз мекунанд нагузоранд ба қаламрави Русия ворид шаванд. чихеле ки худтон медонед дар байни шаҳрвандони хориҷӣ ин кор вуҷуд дорад. ҳар каселе ки депортатсия мекунанд аз Федератсияи Русия ва бисёри нафарҳош ба ҳамин кор даст мезананду бо роҳи ғайриқонунӣ ному насабшона иваз мекунанд ва аз сари нав вориди Федератсияи Русия мешаванд. Ва ба ҳамин хотир вазорати корҳои дохилии Русия махсус барои анаҳамин гуна нафарҳо гуфт ки дар фурудгоҳҳо назорат ҷиддӣ шавад. Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия қайд карда гуфт дар ҳар як фурудгоҳи марказии ҳавоии Москва меҳмонон изи ангушт ва аксбардорӣ карда шаванд. Ба гуфтаи онҳо ин барои он зарур аст ки афроде ки маълумоти насби худро иваз мекунад ба қаламрави Русия ворид нашавад. сабти изи ангушт усули муайян кардани шахс аст ки бар асоси вижагии шакли пӯст сурат мегирад. Ин принсип дар илми криминалистӣ васеъ истифода карда мешавад. барои чӣ изи ангушт мегиранд? Ба хотире ки ҳар нафаре ки вориди Федератсияи Русия мешавад ва кору фаъолият карданӣ мешавад, мисол отпечатки меспоранд, мисол ҳолатҳое ҳастае ки меспорен изи ангушта ва дар ҳолате ки баъдан шуморо депортатсия мекунанд ва баъди депортатсия кардан шумо бо роҳи ғайриқонунӣ ному насаби худтона иваз мекунед, айсари нав вориди Русия мешавен. вақте ки дар фурудгоҳ ҳозир мешен боз шумо изи ангушт меспоред ва дар ҳолати ҳамин изи ангушт мондан аллакай муайян мешавад ки шумо як бор дар Федератсияи Русия будагӣ ҳастед ва ихроҷ шудагиед. вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия гуфт барои ин гуна афродоне ки бо роҳи ғайриқонунӣ вориди Федератсияи Русия мешаванд чораҳои зарурӣ андешида шавад ва ҷарима таъин карда шаванд. яъне ки ҳар касе ки ному насабша иваз карда вориди Федератсияи Русия мешавад, ин кор аллакай кирдори ғайриқонунӣ ба ҳисоб меравад. чунки мисол ҳамун давлат шуморо запрет мемонад барои ворид шудан ва шумо ному насаба дигар карда бо дигар роҳ вориди Россия мешавед. ва вазорати корҳои дохилии Русия гуфт ки ҳар касе ки ба ҳамин корҳо даст мезанад ворид шуданӣ мешавад, айсари нав нисбаташ чораҳои зарурӣ андешида шавад, яъне ки ҷарима таъин мекунанд. маблағи ҷаримара дар инҷа гуфта шудагӣ нестае ки чӣ қадар дар бар мегирад ва ба ҳамин хотир мо гуфтанием ки ҳар чизе ки мақсад ғайриқонуние ба ӯ кирдорҳо даст назанем, мисол дар ҳар куҷое ки қарор дорем бояд қонунро риоя кунем. хоб тамошобинони азизу гироми қадр, мо хостем ки ҳамин чиза ба маълумоти ҳамаи нафарҳое бирасонем ки ба Федератсияи Русия сафар карданӣ мешаванд ё ки мисол запрет доранд, мехоҳанд ки сафар кунанд бо чандин роҳҳое ки ҳастанд. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва саволҳоятонро ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависонда ассалому алайкум акаҷон. ман аз соли дигар 27 медурам. мара хизмати ҳарбӣ мебаранд ё ин ки не. ҳамин кае ки шумо 27 сола шудем, ҳамун вақт аз даъват ба хизмат озод мешавед. як кас нависонда ягон гапи рост надорад.
вақте ки ман ягон гапи рост надошта бошам, барои чӣ медрои канали ма ва видеоҳои мара тамошо мекунӣ? ҳар чизеро ки ман пешниҳод мекунам, ягонташ мақсад информатсияҳои дурӯғ нестай. ҳар чизе ки асос дора, далел дора, факт дора, ман ҳамон чиза видео мекунам ва ба маълумоти одамо ба дили пир мерасонам. Ибодулло нависондай: ассалому алайкум ака, ҳами оиди хизмат як видео мекардӣ ва мегуфтӣ ки ҳама ба хизмат биравад. Чӣ ба иқа мардум метарсанд? Мо ватана муҳофизат кунем бояд. бале бародари азиз, дуруст қайд кардӣ. Манам ба фикри ту розӣ ҳастам. Агар ки мо шумо ватана ҳифз ва ҳимоят накунем, ягон миллати дигар омада дар ватани мо хизмат намекунад ва ватани моро ҳифзу ҳимоят намекунад. Бояд мо ҳамавақт ватандӯст бошем ва ҳамавақт баҳри пешрафти ватан саҳми худмонро бигузорем. Як кас нависондае ки ассалому алайкум ака, 4 кӯдак дошта бошӣ, 27 нашида бошӣ, мебаранд хизмат? Не, агар ки ҳами 2 фарзанд дошта бошен, новобаста синни сол 21 солаи ё 22 солаи ё 23 солаи, ту аллакай аз даъват ба хизмат озод ҳастӣ. Як кас нависондае агар студент бошӣ, мебаранд дар коллеҷ бихонӣ. Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва ӯҳдадориҳои ҳарбӣ муқаррар кардагиаш ҳар касе ки таҳсилоти миёна мекунад, то синни 21 солагира мақсад муҳлат додагӣ астад. Нафарҳое ки коллеҷ таҳсил мекунанд, то 21 солагира агар коллеҷ хондаиста бошанд, даъват намешаванд ва дар 21 солагӣ ки коллеҷа хатм карданд, даъват мешаванд. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, финали бозӣ кай аниқ мешавад? бародарои азизу гиромӣ қадр, ҳамин нафарҳое ки тамошо кардесен, агар ҳами шумо бидроен аз аксияи ҳамирӯза билет харидорӣ кунен, мумкин мо 4-5 рӯз пас финал аниқ кунем. Шумо я ҳаракат кунен, ба ҳами аксия кӯя дастгиритона нишон мудем. Як кас нависонда: ассалому алайкум, яка писара хизмат мебаранд? Не, нафарҳое ки як фарзанд мебошанд, аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, беҳтарин суханҳо, ташаккур додарҷони Апаш. ҳазор раҳмати калон шумодам. ҳазор раҳмати калон ҳар нафаре ки тамошо мекунад ва моро дастгирӣ мекунад. Мо аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастем ва нафарҳое ки саволҳои мақсад лични доранд, мехоҳанд ки дар иҷа саволошона нанависонанд, шумо метавонед ки мақсад дар ҳамин комментария номерои телефони худтона бинависонед, ватсаптона. Мо дар ҳамун ватсап бо шумо алоқада мебурем. Як кас нависонда: ассалому алайкум брат, як видео шавад чихел через госуслуги уведомлит кунем. бародарои азизу гиромӣ қадр, мо гуфтем ки мо аввал худмон попитка мекунем. агар ки худмон битонем уведомлит карда, мисол ягон шиносқати мебурем, патенти трудовой ҳавая, агар ки бифаҳмем аму системара, баъд видео мекунем ба шуморам тавсия медиҳем. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, агар патент аннулировать шавад, чӣ кор кунем? Метавонем 3 моҳ баъд граница равем оем. аннулировать шудани патент минусҳои худша дорад. чихеле ки мо дар видеои гузашта гуфта будем, вақте ки патент аннулировать мешавад, шумо то муддати 1 сола наметавонед дига патент бигиред. Як кас нависонда: ассалому алайкум сорбон, рақами ватсапро навис, проверка регистратсия. ҳозир системаи проверка кор накардаест. сабр кунед, ҳамун система ки дар кор будрояд, боз мақсад корои шуморо буд мекунанд. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаҷон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шида ё ин ки не мефаҳмондӣ? даъваткунӣ ба хизмат сар шидагӣ нест, бародари азиз. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, меган растамошкаи телефонҳоро бардоштанд, ростае? Не, бародари азиз, растамошкаи телефонҳо ҳастай ва чихеле ки буд тағйиротҳои нав амухе ҳаст ҳозиран. раҷабов нависондае: акаи сорбон таваллуди 1996 хизмат мебаранд. солҳои таваллуди 96, агар ки аллакай 27 сола шидагӣ бошен, шумо худтон ҳисоб кунед кадом моҳида ки тоғрӣ бигирад, 27 шида бошен аллакай, озод ҳастен аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ. тамошобинони азизу гиромӣ қадр, то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.